Привычка Амаров. Братка, дай сигарет. Кайфи боши мефаме гапома и гапоа пештаретай аз бас дадаст гирифтам чарс бовар кумас намешон бас гуфтам неки хундум пад кайф абзас гуфта навистам ҳарф ҳаётам рафт ба ҳазору як хатоги оянда биё пешам агар ки вақт ёбӣ агар сурат донӣ биё фотиҳа хон биё як ду минутанг дар пеши ма бимон гирьячи дар кор намешам бедор вақте ки дам мазор механе марбор биё ту бардор респона дар дор ту барои мар накунам зору зор вақте ки яш будам хандаи ях будам ба бадани карах овози зах будам ки надедзанам ки мада эддинам мусалмонам гуфтан лафи куфир задам зиндагиш дастранги ҳама чиш сиёҳ сафед кайфи парвоз баланди обанги ямбанги зиндагиш несранги ҳама чиш сиёҳ сафед кайфи парвоз баланди обанги ямбанги чӣ бо сигарет дуд да пишти ду спичка таконес вақте лаб фильтра духт дар пишти як кӯҳ бидай набидаянду мабатати ба утуф шаб табак гӯаки вақти шома шояки шава қиёмат мехом да табо кашум ки дига накунам тоқат то ки бишава одат монанди тик-тики соат домило биё бихантию медаи ҳолат ҳамаи вақту мегузаранду мо неки намедонем чӣ мешава фардо мега ки решаги то ки нахӯра занҷир ҳақиқатои пир намёг мешава ба тир ту биё дом мара ман хапам хом мара агар диди дада майли тарам бара ки эраб бабар ва монанди қосида аги худо баром гардон ки мехом шавам кӯдак зиндагиш несранги ҳама чиш сиёҳ сафед кайфи парвоз баланди обанги ямбанги зиндагиш несранги ҳама чиш сиёҳ сафед кайфи парвоз баланди обанги ямбанги ман дижан эй ки эй ҳеҷ кас ҳамон шахсе ки дӯст зад падбас гуфт бас рафту дурдаст не ки унҷа бидай бимбас на бидай раст ки шавам аст не ки хондаму сабкам шуд касб дар ин бас меша аст монаму богӯям ман аст суханом шуда шиорои рӯз вақте ки як шама кардам афрӯз не ки афсӯс хатогӣ пӯш ба пӯшт омад танҳоӣ яко бигӯ куҷои ту ки ҷинс ба иҷоби ту ки мефаҳми ман агарчанде ки ижборӣ рамати зич дори пилса ба сигорӣ мега биги каш сигара нашаборӣ зиндагиш дастранги ҳама чиш сиёҳ сафед кайфи парвоз баланди обанги ямбанги зиндагиш несранги ҳама чиш сиёҳ сафед кайфи парвоз баланди обанги ямбанги зиндагиш несранги ҳеҷ кас STR Records.